донишгоҳи технологии Тоҷикистон яке аз муассисаҳои бонуфуз ва рақобатпазир дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Дар давраи ҳисоботӣ 3100 донишҷӯ дар 211 гурӯҳи академӣ ба таълим фаро гирифта шуданд ки аз онҳо 140 гурӯҳ бо забони тоҷикӣ, 68 гурӯҳ бо забони русӣ ва 3 гурӯҳ бо забони англисӣ дарс меомӯзанд. раёсати донишгоҳ дар самти бароҳ мондани робитаҳои хориҷии худ дар соли 2024 бо 27 муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, созмону ширкатҳои байналмилалӣ шартнома ва созишномаҳои тарафайн ба имзо расондааст, ки ин нисбат ба соли гузашта қариб 2 маротиба зиёд мебошад. яке аз факултетҳои ин муассисаи олӣ факултети технология ва дизайн мебошад, ки беҳтарин тарроҳҳоро омода намудааст ва ин тарроҳҳо дар чорабиниҳои дохиливу хориҷӣ ҷойҳои намоёнро сазовор гардидаанд. пас агар шумо низ хоҳед муваффақ бошед дар Маркази Миллии Тестии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 107 донишгоҳи технологии Тоҷикистонро интихоб намоед.